қувваи қонунии худша пайдо мекунад. ҳар касе ки дар Федератсияи Русия мисол як бор истифода мебаред шумо ва дастгиртон ки мекунад ҳозир ба Россия рафта метавонед ё ин ки не ҷои шиноснома ва раводид аст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар як мавзӯи муҳим суҳбат мекунем ки бисёри нафарҳо дар ин бора савол медодед. Бо диққат гӯш кунед, ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. Президенти Федератсияи Русия қонунеро имзо кард ки шурӯъ карда аз 1 сентябри соли 2025 барои ин ҷарима таъин мешавад. барои истифодабарии VPN, барои шаҳрвандони хориҷӣ ва барои шаҳрвандони дохилӣ ҷарима таъин шудааст. яъне ки аллакай ин қонун ба имзо расидагӣ сар карда аз рӯзи 1 сентябр қувваи қонунии худша пайдо мекунад. ҳар касе ки дар Федератсияи Русия агар муҳоҷиронро дар назар бигирем истифода мебарад VPN-а ҷарима таъин мекунад. ва инчунин ҳар нафаре ки паспорти российский гирифтагӣ мисол двойное гражданство доред, бо барои ин шаҳрвандони дохилӣ ҷаримаш калонтар мебошад. яъне ки аз 50 то 80 ҳазор рубл ҷарима дорад ва инчунин барои шаҳрвандони дохилӣ дар ҳолати такроран истифода бурдан. мисол як бор истифода мебаред шумо ва дастгиртон ки мекунад ҳамин қадар ҷаримаи гуфтагиро ки пардохт кардед, бо дар давоми як сол ҳамин кор ки такрор шуд аллакай ҷаримаш зиёдтар мешавад аз 200 то 500 ҳазор рубл барои шаҳрвандони хориҷӣ ва барои шаҳрвандони дохилӣ. яъне мо гуфтем ки барои шаҳрвандони дохилӣ ҷаримаш калонтар аст ва барои шаҳрвандони хориҷӣ гуфта барои муҳоҷирон бошад барои истифода бурдани VPN аз 3000 то 5000 рубл ҷарима таъин карда мешавад. фаромӯш накунед ки аз рӯзи 1 сентябр ин аллакай таҳти назорат қарор мегирад ва қувваи қонунии худша пайдо мекунад. мо хостем ки информатсияи аниқ ва даставериро ба маълумоти шумо бирасонем, чунки вақте ки шумо савол медодед мо мегуфтем интизор шавед, ахбороти муҳим ва ахбороти аниқ ки дастрас кардем баъд видео мекунем. комментарияҳои шуморо хонда ва саволот ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон бирава ва биёяд сари нав документ куна, номерошон мебирояд занг занед, ин одамо границаи Қазоқистон мебаранд. Исмоилова нависонда. Ассалому алайкум. ма 25 октябр 2024 патент гирифтагӣ ва ҳар моҳ 25 число супоридагӣ, пешакӣ супоридагӣ не. мақсади гаптона нафаҳмидам, шумо чӣ гуфтанед? яъне ба ин гапитон савол доден ё ки просто нависондед? мақсадтона нафаҳмидам. умедҷон нависондаед. ака ҳамин авфи муҳоҷирон мешида бошад. ҳозирашда дар бораи кушодашавии запрето барои авф кардани запрето ягон ахборот нест, яъне ки ягон авф пешниҳод нест. ҳозир як нафари дигар нависондаед. агар 8 число супориданатон дар кор бошад, срочно омада супоред, штраф мекунанд, не ки видварение намешавад ва баъди 8 число 2 моҳ доред уведомление супоридан. бале, дуруст қайд кардем. як нафари дигар нависондаед. салом, мараи границаи Россия гардонданд. 4 моҳ пас ҳуҷҷатома проверка кардам, мегӯяд тоза аст. аз ҳама мисол ҷое ки шуморо 100% метавонанд гуфта ки ҳозир ба Россия рафта метавонед ё ин ки не, ҷои шиноснома ва раводид аст. ҳамуҷа меравед шумо дар ин масъала, мақсад ки як тафтиш мекунед тамоми линияҳоро, отпечатки месупоред, баъд ба дили пир мезанед, мерен Россия. як нафари дигар нависондаед. салом, ростае меган аз моҳи сентябр регистратсия барҳам мехӯрад ва тамом мешавад то сентябра кунам ё ки не? регистратсияотона кардам гиред. як пешниҳод шидагӣ буд, вале барои барҳам хӯрданаш не, барои дигар масъала. барои барҳам хӯрдан ин фикр мекунам ки дар ягон ҷо барҳам намехӯрад, чизи ҳатмӣ ва зарурие. ҳокимов нависондаед. салому алайкум ака. соли гузашта аз аэропорти Домодедово гардонданд ва имсол проверка кардам въездна, тоза биромад. паспортно алиш кунам ё ин ки не? паспорт алиш накунед, ба хотире ки ҳамин одамои паспорт алиш кардагиянд 90% имконият ҳай ки ба Россия даромадан намонанд.
барои алиш кардани паспортшон. Раҳимзода Ҳасан Ависондай. Салому алейкум рад. Ҳама чӣ дорум, трудовой надорум. Меша то ноябра гардем. Ҳама чӣ дошта бошӣ, трудовой надошта бошӣ, неофициални кор кардан ба ҳисоб меравад ва патенти ти аннулировад мешавад бародар. Барои гаштанат бугӯй метавонӣ, лекин патент аннулировад мешавад. Самад Нависондай. Салом. Як савол. Илтимос ҷавоб деҳ. Ман 30 сола. Ман дар гражданство сипорам. Намебарам ҷанг. Оиладор, соҳиби 3 кӯдак. Хизмат накардам. Ҳозир ҳамин хел мақсад пешниҳодо шудестай. То касе паспорт дора ё ки паспорт мегирад, хача аввал мақсад пешниҳодаш мекунад ки дар учёти военӣ монен дигар. Ҳамин дар учёти военӣ ки монден, мақсади гап ки ба зарари худтонай. Расол Нависондай. Салому алейкум ака. То 10 сентябра граница нарафта патент кунам мешавад? Бале мешавад. Мерен тибқи укази нав гуфта мақсад гап мезанен мешавад. Як нафари дигар Нависондай. Солмон салом. Мара касал гуфта роим кардам. Запретам, рафта наметонам. Мегардонам. Вақте ки шуморо запрет карда бошанд, албатта ки рафта наметонем дигар. Як нафари дигар Нависондай. Салому алейкум ака. Аз сабаби документ фаршивӣ 1 сол аннулировад шудагим. Тақрибан баъди 8 ё 9 моҳ биромадам аз Россия. Мара депорт мекунанд, мефаҳмондем. Аннулировад шудагӣ бошад ва шумо биромада бошед аз Россия, мисол регистратсияра дар назар доред ё патента дар назар доред, ҳозир шумо имконияти калон доштем ки мисол тибқи ҳамун укази наве кишидагиай бесен айсари нав биред документ кунед бигиред. Барое ки ин указ барои бедокументҳо мисол вобастагӣ дорад ва дахл дорад. Зинда ва сарбаланд бошед. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.